Равонӣ Алиев, салом алейкум ба салом, салом алейкум созен шумо, алейкум ба салом, шукронаи Аллоҳ, хуш омадед, Кароматуллоҳ. Равонӣ Алиев, 8 нафар, 3 лайк, лайкҳоро монед. Салом алейкум, билет мондагиай тоҷик бача ке мерава? Мондагиай, камтар мондагиай, ҳаракат кунед бигирем, дар ҳамин эфир бигиред, дар ҳамин ҷо гап мезанам ки бозӣ кай меша, кадом рӯз. Чандта мондагиай, чандта мондагиай, оли ай 200 боло. 13 нафар, 4 лайк, дӯстони азиз, лайкҳотон монед то ки дигарон биёянд, дастгирӣ кунед по-братски, по-сестёрски, по-братски. Фариза ТВ, салом ба ҳама, созен хубен ҳама каса, алейкум ба салом. Фариза қити омадӣ, канали Фариза қити омадӣ ку? Ма карта надорам, яздан намедонӣ чӣ хел билет бигирам. Ай куҷо, дар куҷоем шумо, зебо? Хуш омадед ҳама каса. Чида блюдо хит наомадӣ? Рафиқ генерал. Зебо, дар куҷоед шумо ки карта надоред, билет гирифт наметавонед? Ҳозир меомад. Ман Москвада. Москвада. Москвада, ман Москвадам. Чанд билет доре, зебо? Чанд билет дорӣ гуфтам? Чанд билет гирифтанӣ? Чанд билет гирифтанӣ дар куҷои Москваи гап зан, решат мекунем. Кай бозӣ сар меша? Анаҳа. Билето, билето, ҳамин баъди 20 ман бо ваъда дода буданд ки мехарем, ҳамин подписчико 20 ман гузашт. Ҳоли билето мондагиай 230 та мондагиай, 240 та мондагиай, примерно ҳам хеле мондагиай да. Ай 200 та болоай. Як бори дига ҳам ҳама каса хуш омадед, ҳама каса. Билет дорем, тоҷикбачаҳо, билет дорем. Билет на ай нисб я рафт, я шурӯъ рафт. Ай нисб зиёд туш рафт. Ҳами аз 230 та, дусаду чандта, 40 та ҳам мондагиай. Ҳами аз 3 рӯзи охир ҳеч ка нахарида. Рӯз як дина саҳарӣ буд, якта гирифта буданд, дута гирифта буданд. Короче, ҳами аз 3 рӯзи охир ҳеч ка нагирифта, ай рости гап. И хеле агар ки нагиранд, бозимон ҳам хел местада то билетҳо фурӯхтана, билетҳоро. 16 нафаред, ҳам лайкҳоро монед то ки дигарон бибинанд ҳами эфир, мисол биёям ягон билетӣ бигиранд, тезтар билетҳоро тамом кунем, финала чӣ кунем. Манижон, бозӣ аниқ шид. Ина номерҳо барои билет харидан. Биги закрепить ку, ман Мустафо, ҳаштум лайк. Ақаллан лайкҳоро монед, ҳамин видео паҳн шава ки биёянд. Худтонам нахаред, ҳамин чисто дӯстона. Худтонам ки харида натонед, ҳамин лайкҳоро монед, одамо биёянд бинанд. Яке ягонташ ягон билет мегиред, тезтар билетҳомонро бифурӯшем, чӣ кунем? Медуроен ҳамин 15-16 одамай лайк лайк монеди хушон намета ё ки намедонам. Алейкум ба салом. Акай Солеҳ, ама аванс зарплата ждать доранд. Умеда Раҳматуллоева. Охи ҳам фаҳмидуму як ду кас баъди 20-ум гуфта будам, ӯам дига ҳамта як кас ай Турсия ваъда дод, ваям ҳам хел. Созен хубен ака апа. Мама Мустафо шукронаи Аллоҳ худу чӣ хеле созӣ саломатиё хубай. Не охи апаҷон билет нагирифтестиян 2-3 рӯзай. Хуш омадӣ мама созӣ хубӣ саломатит созай. Ята ӯ Муҳаммад Хидияй, Муҳаммад Сидияй. Як рӯз омад воҳима кард апаҷон чандта мегирам? 20та мегирам гуфт, 40та мегирам гуфт, 50та мегирам гуфт, дига ҳамтон. Як рӯз дига бо яти дигааш гуфт. Ҳамин омада пантават кардан не обязательно. Хай мегирӣ, ята дута бигир, намегирӣ. 20та. Кани лайкҳоро монед, ами лайкҳоро монед, ами видео паҳн шава, эфир паҳн шава, ки биё ягон кас яке мегир охи. Ягон билет. Ҳозир поделиться кунам бо медромайла. Салом алейкум ҳама каса. Ғарибаки ғарибак алейкум ба салом хуш омадӣ хоҳарҷон. Ҳамин одамои нав омадагӣ сразу лайкҳоро мондаам бигиред. Салом адухта дар куҷои? Мама омадум ай ТҶК. Эй, шумо дар эфир эдед. Зур ку, зато хеле гашти 2 моҳ истода охи. 17 нафар 15 лайк, 2 кас дига лайкор намондаестай. Я сари қадам наомадӣ хона ғарибак. Хуш бошӣ манира. Касе нав омадагиай, касе намедона, дар канал конкурс рафтестай. 1000 билетай, 51 призай, нархи билет ба сомони 50 сомони, ба русӣ 300 рубл. Сбербанк, WhatsApp, номери Душанбе Сити, дар боло закрепитай. Ин дӯстони азиз дидед мо ҳам 1.5 моҳ хуш бошем, 1.5 моҳ, 2 моҳ не. 18 нафар 16 лайк. Касе нав омада сразу лайкҳоро мона. Ин мо ҳам кришаро уже майда майда инами. Ҳоле ҳам криши мо тамом меша, тамом мекунем, буд мекунем, билетомонро буд намекунем. Бо ма ада тезтар кришаро маҳкам кунем, бурам. Коргарот ёд гирифтиян ай ма дӯстони азизаҳо. Сино? Салом алейкум Солеҳҷон, бачам. Сиҳату саломат гаштен. Парвардигори карим дар ҳамон мулкҳои мусофирӣ соқу саломат бошен, дар касбу коратон баракат. Холаи Марьями шумо. Алейкум ба салом. Хуш омадӣ апаҷон. Раҳмат ба дуои некатон. Ҳамин шумо кам кам модарои азиз, апаҷоно, хоҳаро дуои нек мекунед. Ба ҳамин дуоотон худоду шукр мақсад Ами балоҳо кам кам дурем, саат саломат кор карда гаштем. Салом алейкум ҳама каса. Инҷо чӣ гапай? Алейкум ба салом. Сабр, сабр, иҷа эфирай. Салом алейкум. Ғарибак ТВ. Алейкум ба салом додар. Чӣ хеле сози, саломатӣ хубай? Холаҷон хуш омадӣ, сози хуби, саломатӣ созай. Набераҳо созанд. Вои Ғарибак ҳойлам аст. Ой Ғарибак ҳамҷай. Ассалому алейкум, алейкум ба салом. 25 нафар, 16 та лайк. Лайкҳоро монед дӯстони азиз. Салом акай Солеҳ Муҳаммад, алейкум ба салом. Хуш омадед. 24 нафарай, 16 лайкай. Ин ҳамҷа ҳамин лайкҳоро монед, ҳамин тезтар ҳамин видео паҳн шава, ягон кас биё, ягон билет бахара, тезтар тамом шава. Финала чӣ кунем? Ҳамин бовар кун, ҳамин бозиро сар додем, камтар нито кардем да, бояд ҳамин бозиро мо сар намедодем. Алейкум ба салом, хуш омадӣ. Душа мусулманка созен, хубен иншоаллоҳ, ҳама каса шукронаи Аллоҳ соз. Муҳаммад хуш омадӣ. 26 нафар, 18 та лайк. Ҳама каса як лайкҳоро монед, ҳамин видео паҳн шава. Ҳамин эфирмон паҳн шава, одам биёе яке. Хоҳарҷон душа мусулман хуш омадӣ, сози хуби, саломатият созай. Осмонҷон алейкум ба салом, алейкум салом соф. 19 лайк. Салом додарҷон, алейкум ба салом. Лола Негматова хуш омадӣ апаҷон. Апаи Ғарибак созен, хубен иншоаллоҳ, фарзандо созен. Мусулман чӣ хеле сози, саломатии хубай. Номурото гирифтум, обязательно занг мезанам. 29 нафар, 19 лайк. Асияҷон салом алейк. Язна кришара задести ку. О, ина қариб дам довардем хоҳарҷон. Салом алейкум Манижаҷон, бачам саломат бошӣ, кӯдакон нағз ҳамашон. Илоҳо доимо хуш хурсанд бошен. Хушбахтии оилавиро бароятон орзумандам. Ҳазор раҳмат апаҷон барои дуотон. Ғарибак хуш бошен. Манижа салом, соғ саломатӣ. Апаҷон ма соз, апаҷони ма созен. Кароматулло Азимович алҳамдулиллоҳ созам. Сабр Ғарибак шукр, шукронаи худо созем. Холаҷон раҳмат. 27 нафар, 22 лайк. Софияҷон салом. Ҳам пешо ҳам лайка мездан, лайка мездан, эфир мекардем ку блюда то ай сад намегузашт, эфира бас намекардӣ. Язна ягон кор нест, кори мардакӣ. Ви? И кори занакӣ багане Осияҷон. Муҳаммадҷон. Кароматулло хуш омадӣ. Апаи Лолам хуб, иншоаллоҳ хуш омадӣ. Ғарибак ма дарёам, дарёҳам. Осияҷон хуш омадед. Ҳамин касе омадаест, дӯстони азиз, лайкҳоро бизананд. Не, мо да кор дар коре барои амиқа пурсидум. Охи инам кори мардакия охи. Осияҷон худу хоҳарӣ ё ки додарӣ ё ки нафаҳмидум кори мардакӣ. Ба фикрам хоҳари охи. Манижа чандта билет мондай? 230-тай, 240-тай ҳамқа мондагия. Софа Салҷон Раҳмон ҳама каса хуб. О фаҳмидум кори мардакӣ. Ассалому алайкум. Ва, ана ҳа, келини мо омад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Умедворам ҳама созед иншоаллоҳ. Хуштуманҷон. Ғарибак о раҳмат. Модам кор дар кор. Ин ҳамин хали ранги корҳои худат. Иҳ, ана номрои болоро закрепить кардагай ку, ана ҳамҷо WhatsApp дорам. Бинавис, дин омада як кас кор предлагать кард, ман отказ кардам рости гап. Корои кори майдаак буду, хаям кори як ду рӯза буд, ду кас мерафт. 30, 35 ҳазор, 40 ҳазор ме кор мекарди охи. Блюда. Ассалому алайкум, хуш омадед. Салом Эвилҷон. Алҳамдулиллоҳ соз. Литл алайкум вассалом. Келини ма чӣ хел кадом шамолои куҷо овардакша? Мама троих детей, хуш омадӣ. Дадаҷонаш воҳ. Ана ҳа, брачки мо омад. Лайкамон брачка. Брачка лайкамон. 27 нафара, 5 одам лайк мондагӣ неста. Хай ина намиём, узр апаш, апаҷон чот чо кард ғариб? Ки чизе гуфтаеста ғарибака? Ғариб ТВ-ра. Кадаме апаҷону ҷоштан кадӣ? Сад нашукри ман тредите ғарибак кадом шаҳр апай Манижа язна коттедж бардоштаест, насиб меояд Россия аку пешмо. Не, иҷа аку мо ҳам кору гирифтагем, задаистем. Манижа сози брашка чӣ хел охи? Сози саломатиёт хуба? Хайрат ҳами як 10 эфири охирон мо надорам буди, хайрат омади ай куҷои қати литл қати келон кам кам меояд, а яки хуштон бута ки брачка. Алҳамдулилла нағз, шукрони худо созум. Келинҷон 30 нафар, 27 лайк, 3 лайки дига намераса. Дӯстони азиз, салом азиз Фарра Фирдавс Бегматов, алейкум басалом, ай Москов хуш омадӣ. Фарзандо соз дарё ман Самарада, шукрони худо созем. Ман ҳамун хоначаро шумо бардоште? Э не, ира мо набардоштем, ин кӯҳна буд, крышаш чӣ буд, вайрон буд, крышаш вайрон набуду, утеплитель надошт, ҳичи надошт. Омадем крышаро полный кандем, айсар задесем. Язна духтарчаи майдакита зардака ёд кадӣ? Воҳ Асияҷон, ҳамун хаёл кардагиам ки бовар кун, бо очишона айвай зиёдтар. Ғарибак соза ки? Ғарибак апаҷон, шукронаи худованд соз, аз шумо пурсам. Братан сози тинҷи хуби, кору борот соза? Братчика чанд бор пурсидестам, сози саломатиёт хуба, ҷавоб наметӣ. Гуфти ҳами худ ки бевагала, ҳама бевагала салом гуфтию мара ҳеч чӣ нагуфтӣ, алек нагирифт салома. Душа мусулманка сабр. Софияҷон, дар ҳаққи ман дуогӯ бошен. Асалшем худо ба шукр ки ман баъд аз канал кушоданам соз. Апаҷон, худованд ҳамеша соз боша, ҳама вақт вақтат хуш боша, ҳеҷ вақт ғама набинӣ, дасти кама набинӣ. Апаҷони Лола Негматова, дар пеши ягон кас муҳтоҷи на фарзанд шавӣ, муҳтоҷ на муҳтоҷи келон шавӣ. Очашам зардак будааст, беҳтарин зан аст апаи Манижа. О медонам Хусурҷон, ҳамиҷа будум яке ду эфиртонда натонистум дуромада. Ғарибага манам 19 июнда бояд граница гузаром, паспорт 3 сола супоридагиам, 8 бояд ответ биёя. Агар битавонам мерам, агар не то 19 июн бояд. Қандалак сози, раҳмат, раҳмат додарҷон. Пеш бисёр бемор мешудам. Худованд ҳеҷ вақт сару дард набина апаҷон. Ҳами модаро, зано, модаро, ҳаматон, ҳама ҳами зано, модаро, ягон вақт худованд дар потон хор назана, дард сартон дарда набина. Зиндагӣ дар рӯи дунё, зиндагӣ мард безан ҳичай, вообще зиндагӣ нолай да безан. Салом алайкум, бозӣ кай мешава? Хуршед Буриев, алайкум ба салом, хуш омадӣ. Бозӣ оли билетҳо мондагай 230, 240 та. Хуршед, хуш омадӣ. Соф отдых дорум больницада. Ва брашка, чо кард больница рафтӣ? Больница отдых кунӣ мере? Одамо як вақто Турсия отдых кунӣ мерафтанд ё ки Дубай, Таиланд, ягон ҷои дига мерафтанд. Ту больница мери? Чо кардӣ больницада? Фаҳмо дариҷон. Манижаҷон, асалчем шумо Беязна чӣ ту ин одам шуморо ёд кардагӣ ку? Апаҷон, ёд мекунӣ, зана ёд намекунӣ, он нашава бара и зиндагӣ. Як чашм дар таваққи оша, як чашм дар эфир. Биёен ҳама каса ош бухӯрем. Ва келинҷон, ош шава, ҳамун ош оши ҷонут шава. Салатош қати тов дода бузан келин. Манижаи ҷун, кӯдакота кӯдак тоза карда буда. Ва апаҷон, якум бор ихел гуфт, яке ҳайрон шидам. Ва аку ҳама вақт дар телефон мегум ку, аку дар эфир якум бор гуфтаистам. Азимов Солеҳ, ҳамном чӣ хелӣ? Шукронаи Аллоҳ, соз, хуш омадӣ ҳамном. Одамое ки нав омадаеста, лайкҳоро монед. Бо дар эфир. Ассалому алайкум, Хуҷанд ТВ, алайкум басалом. Ҳамном як 10-та 15-та билет нагирифтӣ, ҳамин худут сар накунӣ, чӣ хеле ҳам номи худут. Ма хеле дангалиум, худам бояд дангалӣ бошӣ. Хуш омадӣ, Солеҳ. Конечно, додарҷон, касе дар ғарибӣ бошад, соғу саломат дар сари оилаш баргардад. Омин, омин, апаҷон. Ассалому алайкум, созен иншаллоҳ ҳамагӣ. Алайкум басалом, Алмаз. Ва ана як келини дигам омад. Сози келини дигарӣ, келини калонӣ созӣ. Ғариба гап фаҳмо, Сабриҷун. Касе навом дига лайкҳоро монед, дӯстони азиз. Ҳамном ҳамаи Айғозмалик мешавам. Ҳамном ма ҳам Айғозмалик. Ай куҷои Ғозмалик мешӣ? Алайкум салом, хуш омадед. Хуҷанд, хуш омадӣ, хоҳарҷон. Азимов Солеҳ, ай куҷои Ғозималик мешӣ? Эвилҳо. Алмаз Келинҷон, хуш омадӣ. Манижаҷон, дару брачка боз сар кардӣ ку. Ҳозир ҳамун соли замонае ҳастае ки ҳозир ҳама чӣ мефурӯшанд, брачка. Маҳваш Соняҷон, Фарик чӣ ту хайр, Фаризара пурсидум. Хусурҷон, ҳар дайдура келин нагӯен. Ва вай келини калонӣ ма, хуш омадед, апа. Хуш омадед, апа. Айғалобод, ва Айғалобод, Айғалободи район. Хуш бошен, Хусурҷон, раҳмати калон. Погода ҳам ғам додестай, ҳамаш ғам додестай, келини калонӣ Алмазча. Шукронаи Худо. Ай Айғалобод бошӣ, Айғалобод бошӣ, мо мумкин бошнасум ч братан утарири. Айғалобод бошӣ, таваллуду чандай? Агар ченои мо бошӣ, мумкин бушносум та. Хушрӯча бошӣ, Хустуманҷон. Созен хати ҷано хушу хештаборо. Манижаҷон, доимо соғ саломат, зиндаву сарбаланд бошӣ. Шукронаи Худо, созем, келинҷон. Келинои мо гап нестанд, мебиёянд лайкҳоро лапотқити мезананд. Иҷа дар ҳамин хел боронай. Дар ҷои мо як 3-4 рӯзае дар Москва хайрат борон несте. Эвил даҳанта нако бо чуҷа. Ассалому алайкум, созен хубен ҳама каса. Алайкум басалом, молодая девочка, хуш омадед. Нав омада бошед, лайкамон. Дӯстон, касе обуна шавад, мешавам бо лайк, коммент шава. Алайкум салом, хуш омадед, духтара. Солеҳ, куҷо шудӣ? Гуфтам чанд солаи мумкин бушносум та, дар куҷои Ғалободӣ? Хуш омадӣ, хоҳарҷон, молодая девушка, алмазак бигир ки қаврта накунам бура. Ҳама касе хуш омадед, касе нав омадаеста, лайкҳоро монед, дӯстони азиз. Алҳамдулилла, соз. Привет, ҷонико. Имя, хуш омадӣ, алайкум ба салом. Майли, домод, салом бигӯед, мо пасуда бошум, меҳмон дорем. О, гап нест, келин. Саломат бошед. Алҳамдулилла, нағз, раҳмат. Касе нав омадаеста, дӯстони азиз, лайкҳоро монед. Блюдо куҷо шудӣ? Имяҷон, чува исмосози Қумсангир ТВ, салом ба пеш. Алейкум ба салом. О, хоҳарҷон, аст билет. Салом, алейкум ба салом. Апаҷон, ман шуморо ба компания Фаберлик даъват менамоям. Кори мо онлайн. Айша име, хуш омадед. Ҷинҷона. Блюдо ҳамиҷаи маро фаҳмидастӣ? Little Jam. Қумсангир, хуш омадӣ, хуш бошӣ. Ҷинҷони, хуш омадӣ. Ба ма обуна шавем. Ҳо, мардакҷон. И Солеҳ ай Ғалобод ҳамкурстай? Маро надидест чӣ? Дидум, на, дидум та. 35 нафар, дӯстони азиз, касе нав омадаеста, лайкҳоро монед. Ғариба гувашт бачата инемо Солеҳ надоштем. Карта ба номи кия, апаш? Молодая девушка, карта ба номи Фаридун Ҷураев, Фаридун Солеҳович. Ҷинҷони, хуш омадӣ. Дӯстони азиз, Қумсангир ТВ, дар канали мо бозӣ рафтааста, конкурсай. 1000 билетай. 1000 билет дорем, 51 приз дорем. Нархи билет ба сомонӣ 50 сомонӣ, ба русӣ 300 рубл. Сбербанк Душанбе Сити дар боло закрепить кардагай ватсап қити. Пуло роӣ мекунӣ, чек роӣ мекунӣ, билета мегирӣ. Айғалобод я ҳамкурс доштем, Парвина ном дошт. Фаҳмо. Бо мо гуфтам, ама ҳамкурсҳои то иҷо омадиянд. Биё, гуфтӣ, канал дорам гуфта. Апаҷон, сози? Шаҳзода Муҳаммадов. Қадамшо Сафаров. Акаи Солеҳ, бекори эфир дорӣ? Кор кардастиян. Бачаҳако кор кардастиян. Шаҳзод, хуш омадӣ. Ҳа, фаҳмо, бозӣ кай меша, мегӯм, охирша гирам, ждать накунам. Ҳами қариб қариб охир, ҳам худу охирша ждать кунӣ, дигарро охирша ждать кунанд, охири вай намеояд ба охир. Тезтар бигиред, камтараш монда билет. Валӣ, чанд билет будай, ҳоҷӣ? Салом алейкум, ба салом, хуш омадӣ. Валӣ, 1000 билетай, 51 призай. Дар бозӣ, дар чӣ моҳ? И кияй ки блюда ключ ту додӣ? Дар бозии мо, короче, 1000 билетай, 51 призай. Дар бозии мо шаш стиральный машинкай, панҷ пылесосай, панҷта плитай, панҷта измельчителай, панҷта миксерай. Сета микроволновка, 10 та 3000, 10 конверт 3000, 5 конверти 5000. Нархи билетҳоро гуфтум ма 300 рубл ба рубл, руси қати, тоҷикӣ қати 50 сомонӣ. Сбербанк, WhatsApp, Душанбе Сити дар боло закреплена. Ключа пеш гирифта будум админ. Ой, аввало меомад фақат эфиро да лайк мемонд бисёр. Майли охи, не, ма просто гуфтам, ма яке ма худум дастам рафта охи. Ма ключ додан да против нестам, просто ҳайрон шудум, хеле яке ключдор шид. Ҳеҷ гап не охи. Боши брат. Дӯстони азиз, билет кам мондагиай. Я ҳаракат кунед, я ҳаракат кунед. Ҳамин бозиро бузгаронем. Апаҷон, блюда и шавҳартон вождение дорад дар эфир. О, ассалому алайкум, ҳурматлар ӯзбекистонлар, салом алейкум ва салом из Тоҷикистон, из Москва, короче. Имя брачка сарои ҷинҷони апай лола недам то бигир апай лола. Охи нам хеле яке яке чилику меро ба мо намедонам, ягон кас блок мекунам. Ягон кас блок кардам. Қумсангир додар Муродилло боша бошӣ. Не, Қумсангир дигар ба фикрам. Мама трих детей розыгрыш кадеста, хеле ки какой-то розыгрыш. Об ҳаво зор ку Россияда. О, зор. Хуш келапсиз, лайк поставь, пожалуйста, по-братски, по-сестерски. Если сестра, по-сестерски, если брат, по-братски. Ма аҷаб дунё ҳастам, апаҷон. Аҷаб дунё, ин дунё. Библиотека дро. Ба. Блюдам номрои мусулман карама боз баъди эфир парта. А, фаҳмо додарҷон. Касе наомадааст, дӯстони азиз, лайкҳоро монед. Билет кам монда. Я ҳаракат кунед, ҳамин билетҳоро тамом кунед. Ассалом, билет тамом шуда. Сафо Холов не охи. Билет ин ба ҳар рӯз эфир кардастем ки буфурӯшем, чё-то вообще суст шуда билет харишон. Хуш омадӣ, имя киту. Имя киту, имя я хоҳарай ку. Ман як занак, як занакак. Имя я духтарак нагуфтӣ. Библиотека дро ваше видео илтимос обуна шавед. Чандта приз дора? Абдулло 51 приз дора. Акай Солеҳ, апаҷон Лола ия занаки шух. Чандта приз дорем? 51 приз, 6та стиральный машинкай, 5та пилтай, 5та пылесосай, 5та миксерай, 5та измельчителай, 5та пилтай, 5та, короче, духовка, як қопча, 51 призай охи. 10та конверт 3000, 5та конверт 5000. Вай имя чо карден мусангир. Имя аруси маҳай ва келин там хеле мо фарика ҷанг карда гаштем ки арӯсбозӣ накунад, ту уҷа келун арӯсбозӣ карда гашта. Уруси қати чанд сумай билетто? Билетмон уруси қати инам боло номеро закрепитай, Сбербанк даим номеро закрепитай, ватсапам даҳамия. Билет ба русӣ 300 рубл, ба тоҷикӣ 50 сомон. Душанбе Ситиам даим боло закрепитай. Ҳама каса хуш омадед, я билети харед. Охи ю ахилакон, ю ахилаконе бахилако. Little as як фикр мекунем. Аксия 5 билет мехӯри, якта подарка. Абдулло вай як занаки калони арӯс мега. Иҷа ҳашарай, бародар. Файз, Файз, ҳо, биё ҳашар даинам кришара кандем, ай сар задесте. Оли бо фасадшам мезанед гуфтеста буд, намедонам, аколи ҳозираш ҳамин кришара договориться кардагем. Охир ждать накунед, кадом рақам маъқулай, ҳамуро менависем. Чӣ хел кадом вай рақам маъқулай? Ӯ рақамое ки маъқули мада, мисол 500 дар корай, 1000 дар корай, надорӣ. Фаҳмо, ман айборбадам. Борбадуш дар куҷое? Майли дӯстон, суҳбати хуш. Лола Негматова, апаҷон, раҳмат ки омадед, дастгирӣ кардед. Сарбаланду хонаобод бошед. Сартон дард набина, апаҷон. Вай Лола, ба интерес нашидам, ғарибак мегирам. Дӯстони азиз, лайкҳоро монед. Ҳозир дар Ингушетия зиндагӣ мекунем. Хай, бо договор мекунем харидан. Ингушетия зиндагӣ мекунед, майл охи, агар ки чора шоҳҷоизо дута шашта, короче, чиай стиральный машинкай, ҳамун дуташ чиай шоҳҷоизай, дуташ автоматай, Самсунго, Самсунгоай ку, ҳамун стиралкоай. Чорти дигаш полуавтомат. Касе агар ки бурид, нахоҳа призоро гирифтан, сумшо метиҳем. Мақсад, дар картатон сумро бо мепартоем. Ягон ҷои фанду фиребш нестай. Салому алайкум, я духтарак. Ва алайкум ассалом, хуш омадӣ. Ин якия ӯ кавалерат. Мавлуда, хуш омадӣ. Касе нав омадагия, дӯстони азиз, лайкҳоро монед. Алайкум салом, хоҳарҷон, духтарак. Э, Сино, Сино, куҷо? Тоҷикистон? Хай, салом буга. Тамом накардед? Ассалому алайкум, Мавлуда, алайкум басалом, хуш омадӣ. Аз ман нағз, раҳмат, шумо созен, хубен? Хусурҷон, борбад поёни мардонда, мо амуҷа зиндагӣ мекардем. Салом аз Ҳулбуқ. Турахон Каримов, алайкум басалом. Ҳулбуқ дар куҷои Ҳулбуқ? Салом алайкум, брат. Абдулло Холиқов, алайкум басалом, хуш омадед, дӯстони азиз. Касе нав омадагиай, дар канали мо конкурсай, 1000 билетай, 51 призай. Нархи билет ба сомони 50 сомон, Душанбе Сити дар боло закрепитай. Нархи ба русӣ бош 300 рубл, Сбербанк дар боло закрепитай. 1000 билет дорем, 51 призай. Панҷ билет мехарӣ, якта подарка. Касе нав омадагиай, лайкҳоро монед, дӯстони азиз. Ноҳияи Восет, дар Ҳулбуқ. Турахон бародар, аку Ман уҷоро қисос намедонам. Билети бепул нест, билети бепул ҳаст. Панҷта мехарӣ, шашумуш бепулай. Файз, файз. Бо ина дига чӣ хел аксия мекунӣ? Дар куҷо билети бепул дидед? Ина мо билети бепул додестем. Ман қариби шумода ба борбад зиндагӣ мекунам. А ягон ҷода билети бепул нестай. Ин ҳамин канали мода билети бепулай. Панҷта ба пул мехарӣ, якташ бепулай. Хусурҷон, бебилето тамом шид. Май келинтон як билет подарка накардем. Э биё бас ку келину кидакшик подарка. Хонумада обуна шавен. Абдулло мара надидайба. Абдулло мара надидайба? Ман шумо ки мара медонед. Медонам. Сбера ҳуй кунем, пока бекорем. Пока бекоред. Дар Россия файз, файз. Ман ҳозир дар Ингушетия зиндагӣ кесам, оилавӣ. Файз, бекор бошӣ, ман дар Россия бошӣ, бекор бошӣ, ман ҷои кор меовам. 94/1. О, Истрада. Мо дар Москваем. Москвада бошӣ, нам гир навои район Митишинда бошӣ, кор ягон проблема нестай. Ҳозир ҳам хел одамо кор кардаистиянд ки дина даже ҳамо занг зада кор предлагать кардан, ман отказ кардам мо кор, барои чӣ ки иҷа кор дорем. Усто гуфтан, ман гуфтам усто намедонам ягон кас. Иҷа ҳам ҳам корро ба гардан гирифтан камтар опаснитар айда. Ба гардан мегирӣ, ба ягон каса роӣ мекунӣ, айдаш намеояд ё ки короче ту отвечать мекунӣ баъд охи. Ма даже инами ай Россия хона рафтанда бачаҳо як биём гирифта додум. Ман дар Тоҷикистон будум, ҳаминҷа ҳамун калони ҳамун Дмитрий Олегович буд, ҳаминҷа WhatsApp да занг мезад, зиқигирӣ мекард, ай дастшон номодаеста, и хелу хел гуфта. Охирш нашуд, послать кардам, шо ба тинч шудам. Номероти те бародар мо усто ай кӯдакимон. Файз, файз, номерои ман ин боло закрепитай. Номерои Россия ҳам, номерои ҳам Россия ҳам дастияй, ҳам WhatsApp айда. Кор ҳаст бирем. Любое время кор ҳастай, брат. Ҳам документ дошта бошӣ, усто бошӣ, ягон кор, ягон кас бекор намемонад. Апаи админка созен хубен. Апаи админка, я духтарак, хоҳарҷон, ман акаи админам. Салом алейкум, Али. Алейкум ба салом. Ман набудум. Олмонӣ. Абдулло Фаҳмо. Дӯстони азиз, касе нав омадагия, касе намедонад, дар канали мо конкурс рафтаестай. Пурсидум та надидӣ чум, хоҳарҷон. Дар канали мо конкурс рафтаестай, 1000 билетай, 300 рубли нархуш, 51 призай, 6та стиральный машинкай, 5та ҳам рӯзғори хонаи да, в общем, короче, 51 призай. Алло, хуш омадӣ, хоҳарҷон. Ҳамин 8804 бародар. О, бале, Файз. Фаҳмо дидаӣ, ҳамеша соз бошин, апа. Ҳама каса як бор дига хуш омадед. Лайкҳоро монед, дӯстони азиз. Аку як дастгирӣ кунед, инҷо дӯстон подписчико ҳаматон як дастгирӣ кунед, ҳамин билетҳоро тамом кунем, ҳамин бозиро кунем, дига бозӣ ҳам намекунем, просто аку сар кардем, ҳамиро то охира бирасонем. Аку хеле меша ки мисол нест, ҳаму 200-таш мондага, 300-таш мондага, 230-таш мондага, чанд қа мондага, ҳам мондага. Меша ки ё ки минус кунем, ё ки худум бихаром. Худум бугум ки хай ай ҳисоби худум. Не ки ин честно меша. Барои авай мо ягон билет намехарем. Барори кор эфирда буд шид занг. Барори кор мезане лайка задам. Гап нест Файз бародар. Барори кор ғарибо да худо кисаҳотон пури пул ба ватан баргарден. Омин. Мама трех дитя ҳазор раҳмат келин. Ҳа самои духтарак ма ягон дачада қалавурк дар кор боша гап занака. Аку дачада қаравул мо додар хеле коро аку моро бугем прилагат кадагиша да ёдум нест ягон кас ки ами дачада ягон қаравул дар кор боша. Просто мо ами основной ами да ами соҳаи ами стройка заниматься мекунем. Бисёртарги стройка прилагат мекунанд. Стройка ина дар кор боша ягон проблема нест. Ҷои хоб дар кор боша, ҷои хоб ягон проблема нест. Билет боша бо гирем. Юсуф Саидалиев 230-та 240-та билети дига мондагиай. Билет гирифтагӣ вообще Юсуф Саидалиев. То есть мунам фаҳмен. Юсуф Саидалиев билет дорӣ? Билетфурӯшӣ ба кор таъмин кунӣ гузашт ку. Билетфурӯшӣ ба кор таъмин кунӣ не, просто хай ҳам кор предлагат кардан, ҳам ягон бародаро, ягон ёру бародар боша, ягон ғарибачаҳои тоҷик бошанд, занг мезанам, мегӯм алё, инам хеле кор айдаст, меоӣ? Меоя, биёй, на марҳамат бузан, тамом. Айма ягон фоида нест, ягон залал нест. Короче, надори ягон дона савобай бародар, медонам, медонам, бароси ҳамон гуфтаистам. Юсуф Саидалиев 00 билет дошта боши, баъд чӣ бо билет ҳаст бихарем, бо бихарем гуфтаист. Ин ҳамҷо 230 240 та билет ай. Бигиред, гирм мегӯм, гап нест охи бародар. Ин ҳамҷо рақамҳои Сбербанк дар болои 5 та мегирӣ, якта подаркай. Яке мебинӣ ки дар насиб буд ягон стрелка, ягон пилтай, духовкай, палисосай, любой чӣ. Меои ай Душанбе, ай Султони Кабир мегирӣ. 2 сола гарантияш қати нав заводской пачка, 2 сол гарантия. На фората мегирӣ, чӣ мекунӣ? Мегӣ ки ака ҳамун сумша бите. Сумша мегирем, сомониро ба русӣ мезанем, чанд суми русӣ меша, ба розигии якдигар сума мегирам, дар карта жинг перевод мекунам. Ина Сбербанк WhatsApp пайвастай, блюда нависестай. Хай медонам, ака шумо мисол фикр мекунед ки ман намебурум ё ки ман яке набурум, дудила шуда мегиред, медонам. Не ки ҳам пуле ки шумо метаҳед 300 сум, 500 сум ё ки 1000 сум, 1500 ки шумо билет мегиред, шумо мумкин аввал ҳеҷ рол бозӣ накунад. Не ки як апа, як хоҳара, як модара мебура, ҳавай хеле хурсанд мешавад. Ҳавай худаш як хайра барои шуморо. Мо ин шоҳҷоизаҳоро мо ай киси худмон намехарем. Ҳамон пуле ки шумо метаҳед, ҳавайёро, ҳамон мисол призора, ҳамон пуле ки шумо метаҳед, ҳамон мехарем, ҳамон калачатка дуча. Киро гуфтаисти калачатка дуча? Блюда? Маро гуфтаисти? Биё як ба як мебуроем, гӯштин касе зур буроя. Калимаро кадуча гусодӣ? Калимаро ту дар куҷо дидӣ? Ҳар кас мегӯ ки ин мошенникия, ин кори чиай, кори гуноҳай. Фикри мада ку ҳичи гуноҳ пуноҳ нест. Ба фикри ма ку ҳеҷ гуноҳ пуноҳ нест. Як хай бо кори худои устуншу намедонам. Не ки ин ҳамин мисол ҳамин пуле ки ҳамин як билете ки шумо мефурӯшед, мехаред 50 сомонӣ, а? Ҳамуро мисол айсаруш мо як сомша мегирем, 49 сомонӣ дигашта авайда ягон чи мехарем. Ҳамун шоҳҷой, аку приз мехарем ки ҳамун касе бури даҳавай битеем. Куҷои ҳамин гуноҳа? Ту дар ҳамун рол ягон рол бозӣ намекунӣ, на ай дига чиё 5000 10000 да мехаред, ку ҳеҷ гап надорад. Во гуноҳ нестанд, ака ҳамин чи мо гуноҳ мешавем. Салом сози, ака як кор ҳаст бурум. Меҳроҷиддин Азизов, алейкум ба салом, хуш омадӣ. Нафаҳмидом. Як кор ҳаст чӣ? Зарина хоҳарҷон, хуш омадӣ. Чӣ хеле сози, саломатиҳо хубай? Насрино ҳамаш гулай. Дар парино сум парто гуфта будӣ, сум роӣ карда будӣ, парто гуфта партофта будом. Ҳамин як бечора соҳиби чизе мешава, агар надошта боша, ҳамун рӯзгора. Ҳо, бале, падарта раҳмат. Одам мефаҳм, диги мефаҳм, не ки ҳастанд одамое ки як 50 дар куншон зидиан, диги худшон муло мегиранд. Раҳмат, акаи Солеҳ, гурӯҳи Иқбол. Блюд ҳаминҷаи? Мама хуш бошен. Ягон кор нест брам. А, Мероҷин Азизов. Мероҷин Азизов. Кор устои охи? Ҳамин бародарое ки ғарибанд, додарое ки ғарибанд, ҳамин касе бошед ку, агар ки усто бошед, документ дошта бошед, кор уже сар шудагиай. Дар ҳамин территорияи Митишин ку, ҳамун общежите ки мо местем, мо дар общежит местем, дар хостел местем, общежит не, дар хостел местем. Алексей Сидоров, ба пеш ҳама вақт раҳмат. Ҳамунҷо биёед, ҷои хоб надошта бошед, мисол койка кроват ҳастай, уҷа ҷои хоб. Кор надошта бошед, яй сису ягон чи хай посоветоваться мекунем, бекор намемонед, бепул намемонед. Хуш омадед ҳама каса. Аз номи бачаи шаҳрту салом. Алексей, алейкум ба салом. Хуш омадӣ. Лайкҳоро монед. Касе агар ки надонад, дар канали мо конкурс рафтеста. Номро то бабзанака. Номрои монам болот закрепита. Дар канали мо конкурс рафтеста, номро монам болот закрепит кардагиам. Болот номро закрепитай, WhatsApp, Сбербанк. Имо номрои дастим, ҳамаш ҳавая. Мофаш чизе? Мофаш не, соф. Соф. Имя салом сози Асалҷон. Зарина ҳамин Асалҷон, Асалҷон нагу, ман ҳам оли ҳамин қазиқу метаям, ҳаминҷо блю дора Асалҷон мегум, ба мести. Блюдо изо кашди, бугуша за Антона. Аку даи эфир уболаёх. Уболексам, бо мамам хуму муло гирифтам, ай бай. Салом боз яй ҷигар. Иванова Оксана. Чӣ боз яй ҷигар? Иванова Оксана. Ҷигар, ҷигар гуфта садо яд кунам гуфта ҷигар гусодӣ. Киро ҷигар гусодӣ? Айрӯи шумо гирифта бугу. Охе, ам ядгириша дӯстдорӣ касадан, дӯстдорӣ касадан, оли ман қаҳр ме тур яр дӯстдорӣ кадро мекунам ба мест. Шарманда шуда. Рост 300 рубл. Дӯстони азиз, дар канали мо чӣ рафтеста? Конкурс. Оксана, акай Соле гӯя кор кор конкурс рафтестай. 1000 билетай, 51 призай, нархи билетмон 300 рубли русӣ, 50 сомони тоҷикӣ. Сбербанк, WhatsApp, Душанбе Сити дар боло закрепитай. Оксана. Додарҷон, чӣ конкурс? Конкурси рӯзғори хона. Шаш дар конкурсомон 6 стиральный машинкай, 5 плитай, 5 пылесосай, 5 духовкай, 3 микроволновкай, 5 измельчителай, 5 миксерай, 10 конверт 3000, 5 конверт 5000. Форотона призоро мегиред, билетон бромад, форотона. Чи Мероҷдин, ма мчндум пушим мтрода болимни муфаҳмум устогира. Мероҷдин, ранги ҳамун ки кади охи? Сангак то ғарма зада рафта, ба кадом ғармиро бироварда, дида гуфта ки дар хонатон кияй, ба гуфта ки мун вин вом. Ба сангак гуфта воҳ, оно шово бар хитоёро зада гузашта рафтаестем. Тоҷикӣ бинавис, бигарде дига гуфта. Барори кор, додарҷон, саломат бошед, апаҷон. Манижа, Манижа ты где? Апаи Зарина гапша гум кард соле, яке Асалҷон гуфтӣ. Мара метишиндаю мега болемени мефаҳму мега устоги. Фаҳмо, фаҳмо. Хайна бо я переводчикам дорем, переводчица. Мун вин вом гуфта. Садои Зарафшонӣ нестай. Ҳама каса хуш омадед як бори дига, дӯстони азиз, касе наомадига лайкҳоро монед. Ҳама яке хаб шуд, дига гап надорӣ? Мусо, Мусо, чӣ гап надорум? Ба ҳама тарафа Алексей, подписаться, пожалуйста. Ойликот насиб блюда. Мусо, Мусо, ям Мусо миллионер боша? Мусои миллионер Америка. Ҳавая ба фикрам, да? Ай чӯт кор. Мусоро блок карда буданд. Бо ба и аккаунташ омада. Мусо, чӣ блок кардианта? Чӣ дам хеле гапҳои ҳар хел гап мезанӣ? Ҳам Мусой мегӣ? Ҳам Мусои хумон, Мусои миллионер Америка? Акай Солеҳ, уво киянд? Ё ҳама шогирдоанд, инам кришар задестиянд. Мун мун кардӣ, қаҳруш кард охи. Хай, аку и просто прикола, аку бая ами тоҷикои ами ячиш. Салом алейкум, алейкум ба салом, салом. Кай сам меша билет тамом шуд? Не, Сумая. Ҳами я чиш маъқул неста, ки я прикол карда нашава ё я хандида нашава, тамом дига осмон омада дар замин мечаспа. Оно шумо бара дар Россия президента, президенте ки президенти Россия весь ҷаҳон бугем мешиносаша, ҳаваи прикол мекунанша. Универсал, хуш омадӣ. Мусо, блок кунам ё ҷура меша? Касе навом дига, дӯстони азиз, лайкҳоро монед. Келин биёр, биёр. Мусоро ман намебинам. Не, иҷа ҳам як намедонам, и ҳам Мусо иё ягон Мусои дига, ҳами просто як аст. Ҳами я на салом, на алейк, на ягон чи дига гап надори, нивистай. Дига гап кадом гапи ма задиват карда боша ира? Ай чой, ака, ай Хуросон. Раҳмат шумода, саломат бошед. Салом нагуфта боша, ҳам Мусои худмона. Вай ҳам хел фел дора. Э, хай, касе боша набоша, хай. Омад, хуш омад. Лайка мон, спасибо. Лайка намон, тоже спасибо. Ки Ленинский район ҳамиҷа? Ленинский район не ки намедонам, Сумая хоҳарҷон. Ҳоли иқа места ба мега ман рафтам. Ҳичи нанавистав, гап назадам, ман рафтам. Э, тамом кардед, не? Воҳо. Салом алейкум, Файз. Файз, дар ватсап навистӣ, ман не ки эфир кардестам, додар. Баъди эфир, агар дар эфир бошӣ, ман ҳозир эфир кардестам ба ҳамин телефон, ту ватсап навистӣ. Баъди эфир ҷавоб метиҳам та. Ё занг мезанем. Ай сари повороти Уялӣ. Не, ман Уялӣ нестам. Меҳроҷин, ту ай тарафи Ғозималикӣ? Меҳроҷин Азизов. Ман Уялӣ нестам, не ки занам Уялия. И дугоном рафтан, о, дугоно ди брачка. Меҳроҷдин, ай куҷои Уялӣ? Ана, ҳамшаҳриёт ёфтестӣ. Не, как ай Куйбеш? Ай Куйбеш, а, ай Куйбеши мо, короче, агар ҳаму ай Куйбеш бошӣ, ҳам поворот Уялӣ боло тарафи шашум насос меган. Ана ҳаму ҷода, ана ҳаму шашум насосем, короче, да, шестой насос. Замошка, Гулистон, шашум насос. Ана ҳам тарафем, ай шашум насосем. Мирзонбоӣ, ай и гуфт, ай сари повороти Уялӣ. Хуш омадӣ, имя Бобиё. Тарафи Томчӣ, тарафи Томчӣ не, Томчӣ, ӯ Томчӣ, аку як Томчӣ. Шашум насос шиндагӣ бошӣ, Замошка, шашум насос, баъд Гулистон. Мирзонбоӣ. Мо анам шашум насосем, анам пеш насос. Файз дар WhatsApp нависти, ма да чӣ кардастам, эфир кардастам, ҷавоб надодум та. Ҳозир баъди эфир ба насиб боша, ба дар алоқаем, худо розӣ боша. Чӣ навистӣ? Салом алейк, Файз, Файз навистӣ. Ака салом, хута нишон те, илоҷиш боша. Алейкут ба салом. Охи ҳозир бачаҳо фуроян, агар ба снимат кунам, чӣ хеле хума нишон тем, охи пад экрани стол намета. Солеҳ Назаров, финал кай мешав? Файз, Файз, финал ҳозир билетомон мондагӣ, 230 240 та билет дорем, Файз додарҷон. Ҳамун тамом шава, ҳамун рӯзе ки тамом шуд, ҳамин эфир мекунем, мегӯем бародаро, апо, хоҳаро, акаву додаро, пага финал. Рӯзе ки тамом шуд, пагауш финал. Хусурҷон, то бега бишинен қати мо дар эфир, ҳамин як овоз битен, тамом кардем, бигем бо чақчақ давом битен. Бачаҳо ё ҳама шогирдоан, ох келинҷон, ҳама шогирдан. Ҳоле ҳамаш инан дар кор боша, инам болои крышида, инам хеле мегум калотон буроред, я бинанд дӯстони азиз. Дар кора келин, ҳам бугу ки о Хусурҷон, ҳам калошону буроран, я бинумшону ку, мегум ки бароред калотона. Букорум ягон ҷо кор бошам. Нури рӯшон кам меша, нишон. Хам Фирдавс киллер. Фирдавс! Куя калта бро, я даст бардор, дӯстони азиз, я салом бугох. Ҳамун шеъри нарош хитӣ? Сино ку, Сино? Ва як соат чақ-чақ мекунем телефон. Девона вай зад, на, пушти вай кай гашта. Э, Файро ку, Синора? Шоирача наомада имрӯз. Зарафшонӣ қатъи шоирача наомада имрӯз. Э, биё бугу Синора чақчақ куна. Алмос омада буд, бугу. Э, бу! Фирдавс, ай Булманистон салом гуфтаестиянта. Ай Булманистон салом гуфтаестиян, ай Германия. Эй, келун, э, кия? Аруси Фаридуна. Ягон дугона надорӣ гуфтаеста келин? Э! Ина инҷа келини ман навистае ки буроед гӯштин бигиред, ина майдонда гӯштин бигиред дар прямой эфир, касе касеро бағалтона, я арӯс ёфта метаем гуфтаестай. Бешӯхӣ? Гӯштин мегиред? Гӯштин мегиред? Салом бародар, саломи худамро ба кулли ғарибо, ба апаҳо, хоҳаро саломамро мерасонам. Мондаҳои кору бор. Бо ёди Аллоҳ, алейкут ба салом, хушомадӣ, саломат бошӣ. Хуш омадӣ, хоҳарҷон. Хеле гап задам имрӯз. Ба ҷои кор кардан лақидем монда шудем. Ҳама хаб кард, 27 нафара ҳама гӯш кардаиста, ягон гап мешуда бошад. Оли биё ҳама навистан сар кунед, лайкҳо мондагӣ набошад, лайкҳоро монед, оли ҳама мефурои иҷо гӯштӣ на. Иҷа ина нав савзаро дидаистед, нав савза дамидаиста. Оли даже дарахто хушрӯ бар кардагӣ неста. Баҳори иҷа нав омада. Анаку гӯштин мегирем. Дар байн солим мемонем, гӯштин манижа биёен Париж пирашки хӯрем. Як гирду наворо нишон бите. Гирду наворо ина дар кор боша. Худ дилу бойҷо мерам, магазино мерам. Шукронаи Худо ман шумо пурсем. Сино? Э, Сино! Чӣ кор кардаисте? А, гап задасти? Мал. Магазин намери? О. О, дига чӣ кор мекунӣ? Уҷа тамом полни потолока зада, чорни потолока. А? Як гир навор як уборка кунед. Э, ҳаму чӣ рамиз аспанам бая пешиш биёр. Як гирду навор нишон тем. Гирду наво. Фирдавс бизан ба дасти рост, бизан ба дасти чап. Чанд вах касе Муҳаммадҷон Раҳимон чанд сумай билет? Неважно кто я, билет агар да Душанбе Сити партои 50 сомонӣ, да Сбербанк партои 300 рубл. 5та билет мегири, якташ подарка. Чанд билет дорӣ, чанд приз дорӣ? Чӣ приз дорӣ? 1000 билета 51 приза. 1000 билет 51 приз, 6та стиральный машинкай, ам дуташ автоматай, дуташ чорташ полуавтомат. Баъд 5та плита, 5та микроволновка, 5та духовка, 5та пылесос, 5та измельчитель, 5та миксер, 10 конверт 3000, 5 конверти чанд ҳазора? 5000. Акаи соле да ҳами хеле ҷоҳо намехоҳем хона харидан дар Россия. Салом алейкум. Рӯзика. Зарина хоҳарҷон, кай сар меша бозӣ? Бозӣ рафтааст, уже 230-тай, 240-тай билет мондагай, дигаш фурӯхтагием. Ҳами успеть кунед, агар ҳамиро бигире, тамом кунем, финала сар метем. Зарина хоҳарҷон, ман и хеле ҷоҳоро дӯст медорам. Ман қишлоқда калон шудагиам, и хеле ҷоҳоро дӯст медорам. Не ки гудакҳои ман и хеле ҷоҳоро тоқат карда наметавонанд. Ростша бугум да. Ака бозӣ куҷо де? Солеҳ, бозӣ ин ҳами канали мо дай. Бозӣ ин ҳами канали мо дай. 1000та билете, 51 приз ай. Нархи билет ха ҳамаша гуфтум, призора 51 билет, 51 приз ай. 1000 билет, нархи билет 50 сомонӣ ба сомонӣ Душанбе Сити партои, агар Сбербанк партои 300 рубл. 5та мегири, якта подарка. 1000 билет 230 240 дона мондагиай. Тезтар тамом шава, бозӣ мекунем. Россия да деревниш. Ма да маъқулай, неким зиқ мешавӣ. Охин ҳами гудакҳои ма ина хеле ҷо мумкин ки зиндагӣ карда натавонам. Ака мо ягон бор дар қишлоқ зиндагӣ накардем. Оли ҳам чӣ ном дорад деревни да куҷо ҳай? Акаи соле дар тарафи Солнечногорск и деревни. Солнечногорск. Ин иҷа нигоҳ кун, ин хеле ов дора бо. Ов хӯрданша ҳамҷо мегири, ин хеле гирон мекунӣ. Нигоҳ кун, оли ов мереза. Колодец. Як ғингас мекуна, об качад мекуна, ана. Овуш буромад. И об хӯрданай. Колодец. Корни. Хушрӯ. Ҷои зур, ҷои хеле аку биёи дар шаҳр бошӣ, рӯзои шанбе бозор биёӣ, аҷоиботай. Я шашлик пашлик жарить мекунӣ природа, я пивка мивка мезанӣ. Э, гап ман нагуфтам неки. Рафиқ генерал бо накушама. Рафиқ генерал ма шӯхӣ кардастам. Иҷода одам зиндагӣ намекуна. Инам ё одама, инам мошиношон, инам мошиношон ҳар яташ. Тобистонда ҳамаш мумкин зиндагӣ, зимистонда ҳамаш мумкин зиндагӣ накунанд. Не ки тобистонда ҳамаш ҳастанд. На дурной чиҳошонда. Как дача барин. Ҳо, бале. Ман хел как дача боша. Ҳоли вай дар қишлоқҳои худмон мешид, барвақт вайрон карда буданша. Ҳо, колодец. Аку ови ини хеле аста, ин ҳам турбодо ови обычный овое ки намедонам, аку барои дастфурӯшимон ҳам пеш монда ов ҳаста охи, ови крана. Не ки ов хӯрдан ай колодеса. Ҷои зур, ҷои хеле ҷои отдых ҷо. Инеро гуфтан недавно пожар шуда, ини хонаро. Намедонам кай. Ҳамин зимистонда пожар шуда эда ба фикр. Ана ӯ крыши мо засодагӣ хай. Ин ҳамин хонаро нигоҳ, ин ҳамиро гуфтанд ки зимистонда пожар шуда. Дар куҷо ҳай? Чӣ дар куҷо ҳай? Инаи хеле арчакор нигоҳ. Инам хеле арча омада маҳқила. Дар хона инам хеле арча букорӣ буроя. Бо магазин рафтоди чӣ? Не, ака ин хонаҳо, ин хонаҳо тарафи Солнечногорск да. Солнечногорск. Вот дар пеши хонаи нигоҳ гул буром дига. Эй гулакор нигоҳ. Иҷа нав баҳор шудеста. Хай одамое ки дар Россиян ҳама медонанд. Ҳоло даже гармӣ, хушу гармиро надидем. Тарсиден чи ай апам? Апа охи хай генерал хона вай охи. Ба ёди Аллоҳ бош, генерал рафиқ генерал мегум ку ман амиро мегум охи. Ман ягон кас наметарсум, не ки ай метарсум. Иҷа куҷо ҳай ака? Иҷа Солнечногорск, Москва, Солнечногорск. Фариза мешуд ҳамаша мечинд илоти. О, Фариза чӣ моне ки гул ҳам дӯст медоре ки имрӯз шаш яғо занг зада ки духтарат мада гули садбарг чиндоварда табрик кард. Гули садбарг чиндоварда табрик карда, не ки грузит карда оча. Гуфта ки дар день рождения дута самокат мехарӣ. Тарафҳои Димитров будагид. Салом алейкум, брат, призи калони чиай? Алейкум ба салом, Насим, хуш омадӣ. Призи калон. Аку мо ҳам дута шоҳҷоиза дорем. Бозӣ мо охи бозӣ калон нестай. Ҳо, Россия дай. Бозӣ мо охи бозӣ калон нестай, бозӣ майдаакай, нархшам арзонай. Дута 6 стирали машинкай, ҳамун дуташ автоматай. 3850 сомонӣ месада. Аку 3850 сомонуш чанд рубли русӣ мешавад намедонам. Шоҳҷоиза ҳамо хай грубо бугӯем, шоҳҷоизаомон 4000 сомонӣ да. Фората мисол чира мегирӣ? Ҳамун стиральный машинкаро меояд Душанбе, тарафҳои мо биёед меҳмонӣ биёед. Дима Мерганов, дар куҷоем шумо? Нархи билет чанд сум? Нархи билет 300 рубл. Сбербанк WhatsApp дар боло закрепить кардига. 5 билет мегирӣ, яташ подарка. Дима Мерганов, тарафҳои шумо куҷо дай охи? Мо инам Солнечногорск. Ин нигоҳ чӣ хеле природаи хушрӯа. Э, уже церковь буда. Махон Горки 25. Душанбе Сити ҳаст. Душанбе Сити, Сбербанк ҳамаш дар боло закрепить ай, дӯстони азиз, касе билет хария ба наздик шумо моҳон ба майл охи да ин ҳамин номрои WhatsApp дар боло закрепить ай, точка доступа вай местоположение мепартоӣ, меҳмонӣ меоем. Мо да ақл нест, ҳамин буки меҳмонӣ биё рафтаам мегирем, мо да фарқш нест. Форота меҳмонӣ мерам бугу, мо иштам вақтмон хуш меша. Я беақле мо. Худат тоқа нагардӣ, брат, гургон гургон нақапанд, гургон намехапанд. Гурго ай мо метарсанд. Малисош хайрат дар номи худо ҷон, малисош кордор нестанд. Ҳама майда майда биромада эфирам ҷамъбаст кунем. Кай сар мешава финал? Ампи 230-240 дона билет мондага. Ҳамин билетҳомонро буфурӯшем, иншоллоҳ пагаҳуш финал. Брат, шӯхит мекунам, гап нест охи, фаҳмидам. Ман зан ҳастам, меҳмонӣ ягон рӯз фарёд мекунам. Хоҳарҷон, гап не, язнам хонада бошу, любое время фарёд кунед, рафтам мегирем. Хоҳарҷон меши, апаҷон меши. Худо дар куҷои кома? Ман дар Россия, дар Москва. Зарина, чӣ ҳайрон шудӣ? Хеле гап мезанӣ, гап мезанӣ. Икшая медонед, шиндагиом чӣ кор мекунӣ, чӣ кор даӣ? Мо ҳеҷ кор намекунем, мо строитель. Кори аку дар канал агар гуфтаеста бошӣ, ин канал конкурс гузарондане. 1000 билет дорем, 51 приз, нархи билет 300 рубл, 50 сомонӣ. Агар маро гуфтаеста бошӣ чӣ кореи, ман строитель. Строителам оли нами як крыша гирифтагем, як дачада крыша бизан гуфт, бо фасадшам метум. Крышаро кандем, партофтем, ҳамаро титупит кардем. Ина крышаро ҳамаро партофтем, титупит кардем. Ай чердак ҳамашо бировардем, фуровардем. Ана ку оли айсар стропилашо задем. Утеплитель мекунем, чёрный потолок ти черепицашо мезанем. Ман дар икшаям, заодно по пути биёед, брат. Майла, гап неста. Неста ягон ҷои кор биёем. Ҷои кор ҳама вақт ҳаста. Зарина, рафтаисти? Хоҳарҷон, хуш омадӣ. Ҳазор раҳмат ки омадӣ, дастгирӣ кардӣ. Дарахтҳо барг накарда чӣ? Не охи, гуфтум ку. Ина нигоҳ. Ҳозир нишон метавем. Ина ҳами сев. Ина ҳами сев ай ку, ина. Нигоҳ кун. Вале нав ина баргошам хеле чида. Як кори нағз биёвед, брат. Агар тоқат кунӣ, ҳами числои то 10-ум 15-умро як кори калон метам. Мо ҳозир хумон 6 нафарем. Мада где-то 15-18 одам дар кора. Ин меяд дар таи во брачка богам хел гапор. Питер гармтар будай ҳо. Ина нигоҳ кун, ина ҳамин крышаро гирифтем, полни задем, шикастем, перегородкаи чердакша майдонда партофтем, крыша гирифтем, ай дурун буровардем ҳамаша, ай сар ҳамаша соз кардестем. Братан, сразу омади, ҳам мегири, а? Як каса. Мебардори як каса. Дада ҷоном суши. Блюда, рафиқ генерал букушем меша аку? Я аку, ай рафиқ генерал я иҷозат пурсида ба букушем ага. Дар ҳамин ҷои блюда. Я ду кас дар WhatsApp навист. Ки боша? Душанбе Сити, салом алейкум аст. Ака бозӣ дар чӣ мондагӣ? Бозӣ да 6та стиральная машинка, 5та микроволновка, 5та плита, 5та духовка, 5та пылесос, 5та миксер, 5та измельчитель, 3та микроволновка. Короче, як қопчуча 51 приза. Конвертҳои пулӣ ҳам ҳаст. Касе агар ки хоҳишмандай, марҳамат ина Сбербанк WhatsApp Душанбе Сити дар боло закрепитай. Блюда ту дар ҳамин ҷои не? Блюда? Э блюда. Рафиқ генерал. Э рафиқ генерал. Ховуш бурда рафиқ ва ишав апаи ма Питер мепара. Якум борай мерава зиқе ҳаст. Шомхонӣ рафтак. Ман нахондам шуда, ҳоли ман нахондам вай чанд қимар ҷанг мекунад. Кани мо да шом шид, бо менависум. Вия. Ана, мо вай пропускать кардам ки тамом. Вай ҷанг куна ҳамон қад насриниё мегарди ки блюда шом мехона. Шид фаҳмидум, нав ина боло рафтум хондум. Брачка ҳамин занак метарсум, чӣ хел кунем? Ёд кардӣ генерала, братан? Не, аку ба иҷозат гуфтум букушем ки вай даво боло нависагӣ буда, шомхонӣ мерам гуфта, ман нахондам. Коро дар суд ғалтид. Я пои рост местем да куиша. Акай соле чӣ гуноҳе кардай, чӣ иқа пурсидестӣ? Не, аку иҷозат бите, гуфтум вай кунем. Чӣ мегӯям? Букушум эфира. 1.5 соат шуд. Илтимос гапҳои қабеҳ нанависен. Оқа метарсен аку ай манижа. Ҳо ва Зарина. Ина тарсида меша? Ҳамин Сино магазин рафт, не? А? Ҳамун короче, я пачки сигарет биёр. Ментол боша, фаҳмидӣ? Илтимос, мардум, гапҳои қабе нанависед. Брашка соз, раҳмат, хушомадӣ. Сабр. Дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед. Ҳазор раҳмат, ки омада дастгирӣ кардед. Ман эфирам мекушам. Рафиқ генерал ма айма қаҳр кард, ҷавоб надод. Дестай точно баъди эфир япои рост местумам. Болои крыша буромда ранги ореол борин япои рост местумда. Во, ин омаде. Рафиқ генерал, чӣ хел? Ҳама гулай? Сози, саломатиё хубай? Ина омадо, мардакҷон. О, гап нест, қитим хушу галса, значит нафаҳмида буда гапҳои мара. Ҳама гулай шид, гап нест, занак, мегум ҳамин эфирро букушем. Чӣ мегӣ, чӣ маслиҳат метиҳӣ? Воҳ, маниж, мардакҷон, меги Трамп. Ки Насимо блок кардан? О, Сабриҷон, чо кардӣ? Рафиқ генерал, букушум эфира. Як соат шуда, ай ҷакидану безор шудам. Ман ранги ту борин 4 соат гап натонам охи. Хайрте. Майлиш гуфте. Манижҷон, молодец, ма асал мегум, мардак ма. Ва? Ёд бигӣ. Занак? Ёд бигӣ, чӣ хеле меган асал. Ин асал мешуда ку асал. Одамо меган, ма я умр асал, асал ма дар бозоро дидам. Ягон кас мара асал нагуфта. Ҳам фаҳмидигим, ягон бор айдани ту асал нафаҳмидам. Ҳозир беи бева галлара ягон ҷо барам. Ҳами то ҳозир ман асал медонам, дар ҷо фаҳмидигим. Асал да биё, дар бозоро мефурӯшанд. Асал да биё. Ин ҳеҷ фаҳмидигим. Рост мегум охи, рост мегум. Ина одаморо заношон асал мегӯянд, дар хона асал, асалфурӯшико хона меомдиянд. Ма бошад асалфурӯшико дар бозор мебинам. Асал, асал. Ҳамонҷо фақат мефаҳмам. Аку ба асал бигантон, ай худ меравен. Чум аку? То ҳозир нагуфтиям. Куя биган ку агар биравем ай худмон, ба дига наган. Рост мегӯян, акаи Солеҳ. О, як бор дидӣ, ина дадаҷонаш хонашон шу шуд, дар хона асал, асал мегуфта. Дили шувотонро биёвен, асал бихӯронта, ҷони ма, якаву ягона. Хай, дигар ранги пешина ҳе мегум та. Ранги чиё борин даҳмардо бигун. Гӯспанди бисёр бинан, агар ҳе айгард, ҳе айгард мегӯянд ку, 10 марда мешаванд бугӯ. Ина брачка нигоҳ чӣ хеле насиҳат кардааст айта. Боло нивистакта ку. Уд кард. Ха, ҳам хел да, короче. Мардакҷон гусам норозӣ бо ита. Ман розиам. Чун бо асал бугӯӣ, шакар бугӯӣ, қанчой бугӯӣ, шакаров бугӯӣ, канца канца қуртов бугӯӣ. Бо дига хелтар мешуда. Рост мегӯӣ, ҳамаш 100% мурид. Ҳамин номерои мусулман кара ман надодӣ, надодӣ да рафиқ генерал. Хай дӯстони азиз, апо, хоҳарро, акаву додарро, ҳазор раҳмат ҳаматонда. Хай ягон гапи пасту баланда, ягон шӯхӣ ноҷо карда бошем, бахшиш. Братан, ҳоли теҷака бирам, ман инҷа 4та насиҳат кунам, идоф биё ай Москва роз. Гап нест, брачка, ҳама гулай. Рӯзи бозиро кай аниқ карден? Рӯзи бозӣ Абдулло, Абдулло билет мондагиай оли. Билет 230, 240 дона. Барои ҳамин насиб боша, Худо розӣ боша, тамом шав, ба гап мезанем. Дадаҷонаш навистагии шумо зан. Ҳама каса дар амони Аллоҳ бошед. Касе муҳоҷирай, ғарибай, Худованд ғариборо нигаҳдор боша. Вообщем ҳамаро Худованд нигаҳдор боша. Дар амони Аллоҳ бошед. Коротко и ясно. Мардакҷон, это вообще хуб нест. Асал хубай ки дили мардак барои ман бозор қити рафтан мегирам, асалфурӯшо асал да биё мегӯянд ку, дили ма ов шуда мера. Хай дӯстони азиз, дар амони Аллоҳ бошед.